мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гранд Слам Душанбе 2025 ки аз 2 то 4 майи соли 2025 дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе бо иштироки 226 варзишгар аз ҷумла 123 мард ва 103 зан аз 27 давлати чорқитъаи дунё баргузор шуд. Яке аз рӯйдодҳои муҳими варзишии сол дар Осиёи марказӣ ба шумор меравад. ин мусобиқа ки бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир ташкил гардид, на танҳо як майдони рақобати варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ, балки як имконияти нодир барои муаррифии Тоҷикистон ҳамчун маркази варзиш ва сайёҳии минтақа буд. Якхуд ҷараёни омодагии Тоҷикистон ба Гранд Слам Душанбе 2025 нишон дод ки кишвар на танҳо қодир ба баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аст, балки метавонад онро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва меҳмоннавозии анъанавии тоҷикӣ анҷом диҳад. ин мусобиқа барои мо марҳилаи омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон аст. соли гузашта ҳам дар ин чорабинӣ ширкат карда будам. таъссуроти нек дорам. мардуми бисёр хуб, духтарони зебо, боэҳтиром. махсусан либоси миллии тоҷикӣ ба ман хеле писанд аст. дар тани бонувон қашанг менамояд. Таҷикистон ба пеш! ин омодагӣ заминаи мустаҳкаме барои муваффақияти мусобиқа ва дастовардҳои варзишгарони тоҷикро фароҳам овард. аҳамияти Гранд Слам Душанбе дар рушди сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон дар солҳои охир ба яке аз самтҳои афзалиятноки рушди варзиш ва фарҳанг табдил ёфтааст. баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ба мисли Гранд Слам Душанбе на танҳо обрӯи варзишии кишварро баланд мебардорад, балки барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ муаррифии фарҳанг ва табиати Тоҷикистон мусоидат мекунад. ман бори дуюм аст ки ба Душанбе меоям. мардуми меҳмондӯстӣ инҷо ба ман хеле писанданд. ба ҳама барор таманно дорам. қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии Душанбе ки макони баргузории мусобиқа буд, яке аз иншоотҳои муосири варзишии Тоҷикистон аст. ин иншоот на танҳо барои варзишгарон, балки барои сайёҳоне ки ба иншооти варзишӣ таваҷҷӯҳ доранд ҷолиби диққат мебошад. мусобиқаи байналмилалӣ ба мисли Гранд Слам Душанбе сайёҳони варзиширо ки на танҳо баргузории чунин чорабиниҳо ба мисоли мусобиқаҳои байналмилалии Гранд Слам Душанбе ба рушд ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи варзиш ва сайёҳӣ замина фароҳам меорад. рӯзи аввали мусобиқаи байналмилалии Гранд Слам Душанбе 2025 бо иштироки 14 нафар ҷудокори тоҷик дар 5 вазн 48 кг, 52 кг ва 57 кг байни занон ва 60 кг, 66 кг байни мардон оғоз гардид. Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 кг соҳиби медали тилло гардид. ӯ дар финал бо ҳамватанаш Обид Ҷебов рақобат карда бо имтиёзи иппон ғалаба кард ва нахустин медали тиллоии Тоҷикистонро дар мусобиқа ба даст оварда исбот намуд ки ҷудокорони тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ рақобатпазиранд. Обид Ҷебов дар вазни 66 кг ва Меҳрзод Суфиев дар вазни 60 кг соҳиби медали нуқра шуданд. Ёсин Бобокалонов дар вазни 66 кг бо мағлуб кардани Тоили Мурадови туркман соҳиби медали биринҷии Гранд Слам Душанбе 2025 гардид. дигар аз лаҳзаҳои ҳассос ва хотирмон ғолибияти Мадина Қурбонзода бо ҳарифи худ намоянда аз ҷумҳурии мардумии Чин Хуиҷи Ҷианг дар вазни 52 кг нахустин бонуи ҷудокори кишвар шуд ки аз мусобиқаи Гранд Слам медали биринҷӣ ба даст овард ва номи худро дар таърихи ҷудои тоҷик бо ҳарфҳои заррин сабт намуд. ҳамин тавр рӯзи аввали мусобиқа барои варзишгарони тоҷик бо натиҷаи 5 медал аз ҷумла 1 тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ рӯзи хеле бобарор шуд ва ин рӯз инчунин нишон дод ки Тоҷикистон ҳамчун мизбони мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ омодагӣ баланд дорад.
рӯзи дуюм бо иштироки 8 ҷудокори тоҷик дар 4 вазн 63 кг 70 кг байни занон ва 73 кг 81 кг байни мардон идома ёфт. рақобатҳо дар ин вазнҳо хеле шадид буданд ва хушбахтона ҷудокорони тоҷик тавонистанд дар ин рӯз низ натиҷаҳои баландро соҳиб гарданд. дар рӯзи дуюми мусобиқаи Гранд Слам душанбе 2025 маросими ифтитоҳ бо намоиши фарҳангии пуршукӯҳ баргузор гардид ки дар он раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, директори варзишии Федератсияи байналмилалии ҷудо Владимир Барта ва роҳбари Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир иштирок доштанд. ифтитоҳи бошукӯҳи Гранд Слам Душанбе 2025 нишонаи омодагии баланди Тоҷикистон барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва паёми барҷаста дар бораи мизбонии меҳмоннавози тоҷикон буд. ҳамин тавр дар рӯзи дуюми мусобиқа Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 кг дар финал бар ҷудокори бетараф Адам Цечоев ғалаба карда сазовори медали тилло шуд. қобил ба зикр аст ки ин дуюмин медали тиллои ӯ дар мусобиқаҳои Гранд Слам буд. Муҳиддин Асадуллоев дар вазни 73 кг дар финал бар Эрденбаяр Бадзаяи Муғул пирӯз шуда соҳиби нахустин медали тиллои худ дар мусобиқоти Гранд Слам гардид. Абубакр Шеров дар вазни 73 кг бо мағлуб кардани ҳамватанаш Беҳрӯз Хоҷазода соҳиби медали биринҷии Гранд Слам Душанбе 2025 шуд. ҳамин тавр рӯзи дуюм барои Тоҷикистон бо ба даст овардани 3 медал аз ҷумла 2 тилло ва 1 биринҷӣ идомаи бомуваффақият буд. Сомон Маҳмадбеков ва Муҳиддин Асадуллоев бо ғалабаҳои худ собит карданд ки ҷудои тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ мавқеи мустаҳкам дорад. рӯзи охири мусобиқа бо иштироки 13 ҷудокори тоҷик дар 5 вазн 78 кг, ҷамъи 78 кг байни занон ва 90 кг, 100 кг ва ҷамъи 100 кг байни мардон анҷом ёфт. Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кг дар финал бо имтиёзи ипон бар Ҷамол Ғамзатхонови озарбойҷонӣ ғалаба карда сазовори медали тилло гардид. маврид ба зикр аст ки ин дуюмин медали тиллои ӯ дар мусобиқаҳои Гранд Слам мебошад. Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни 100 кг дар финал аз Ҷаъфар Костаев аз Аморати Муттаҳидаи Араб ноком шуда соҳиби медали нуқра шуд. Кароматулло Ҳакимов дар вазни 100 кг бар Оливер Баррати аз Британияи Кабир пирӯз шуда сазовори медали биринҷии мусобиқаи Гранд Слам Душанбе 2025 гардид. рӯзи охирини Гранд Слам Душанбе 2025 анҷоми бошукӯҳ барои Тоҷикистон буд. Темур Раҳимов бо ғалабаи худ дар вазни ҷамъи 100 кг ифтихори миллиро афзуд. Ҷаҳонгир Маҷидов ва Кароматулло Ҳакимов бо медалҳои худ нишон доданд ки Тоҷикистон дар вазнҳои гарон низ қудрати рақобатро дорад. мусобиқа бо ипону лаҳзаҳои ҳассостарин анҷом ёфт ки барои тамошобинон як ҷашни воқеии ҷудо буд. дастгирии ҳамешагии раис Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир барои хизматҳое ки дар тӯли ин солҳо дар мусобиқоти гран-при Гранд Слам чемпионати ҷаҳон кардагиамон моро ба мо аз тарафи директори доварони Федератсияи байналмилалӣ муҳтарам Ласко Даниел довари дараҷаи байналмилалӣ тақдим карда шуд ки мо ҳам ин унвонро пост медорем ва ҳамеша барои хизмат дар федератсия омодаем ва ҳаракат мекунем ки боз аз ин ҳам унвонҳои баландро касб кунем ва ҷудои Тоҷикистон доварони ман ҳамчун раиси доварони ҷудои Тоҷикистон ваъда метиҳам ки корҳои худро пеш бурда ва доварони тоҷикро дар сафи дар доварони дараҷаи байналмилалӣ бисёртар кунам ва дар мусобиқоти байналмилалӣ рафта ширкат варзида доварӣ кунам. шаъну шарафи Федератсияи ҷудои Тоҷикистонро ба арсалаи баланд бардорам.
Grand Slam Душанбе 2025 бо муваффақияти беназир анҷом ёфт ва Тоҷикистонро ҳамчун маркази муҳими варзишӣ ва сайёҳии минтақа муаррифӣ кард. Ҳамин тавр аз Тоҷикистон 36 ҷудокор, 28 мард ва 8 зан ба майдон баромаданд ва бо натиҷаи фавқулода 11 медал аз ҷумла 4 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷии ғолибияти кишварро дар мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонии Тозкӯлоҳи бузурги Душанбе 2025 таъмин карданд. Дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар ин мусобиқа таваҷҷӯҳи ҷаҳонiyonро ба Тоҷикистон ҳарчи бештар ҷалб намуд. I would rank Dushanbe Grand Slam as ба андешаи ман Гранд Слами Душанбе яке аз грандсламҳои беҳтарин дар ҷаҳон пас аз Париж ба ҳисоб меравад. Он яке аз бузургтарин мусобиқаҳои бонуфуз дар Душанбе аст ки имрӯз мебинам. Сатҳи ташкил ва баргузории Гранд Слам дар дараҷаи олӣ буд. one of the better organized, and it's just an amazing tournament. ёдовар мешавем ки Тоҷикистон дар соли 2024 дар мусобиқаи Grand Slam Душанбе 2024 7 медал, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ ба даст оварда дар ҷадвали умумии ҷои чорумро гирифта буд. Натиҷаи соли 2025 нишондиҳандаи рушди босуръати ҷудои тоҷик мебошад. ҳамин тавр ҷудои Тоҷикистон ба марҳилаи нави рушди таърихӣ ворид шуд. ду паҳлавони кишвар дар як вақт дар вазнҳои худ дар равандии ҷаҳонӣ мақоми аввалро ишғол намуданд. Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм ва Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм ифтихори миллати тоҷик номи Тоҷикистонро дар қуллаи баландтарини ҷаҳонии ҷудо сабт карданд. ҳамзамон 6 варзишгари тоҷик дар 8-гонаи беҳтарини ҷаҳон қарор доранд. ин дастоварди бесобиқа аз рушди муназзами мактаби ҷудо, сиёсати варзишпарваронаи давлат ва заҳмати дастаи пурқуввати мураббиён шаҳодат медиҳад. Grand Slam Душанбе 2025 як саҳифаи дурахшон дар таърихи варзиши Тоҷикистон буд. ин мусобиқа на танҳо ғалабаҳои варзишгарони тоҷикро намоиш дод, балки Тоҷикистонро ҳамчун як маркази муҳими варзишӣ ва сайёҳии минтақа муаррифӣ кард. бо баргузории чунин чорабиниҳо Тоҷикистон метавонад дар оянда низ дар харитаи ҷаҳонии сайри ҷаҳонии ҷудо мавқеи устувор пайдо кунад.